намози аввалини ман хеле саҳрии хунук буд. вақте ки ман ҷои хоби гармро гузошта, пои лучи худро ба пойафзоли хунук даровардам, ба тамоми бадани ман ларза паҳн шуд. субҳ ҳоло надамида буд. ман аз тиреза нигоҳ кардам. ҳоло ягон кас набуд. лекин дар пештолони манора сояи муаззини ҷавон намудор шуд. ман сахтар дар ҷомаи худ пешидам. аз онеро ки рӯҳи хоболиди маро бедор мекард, гӯш карда намози аввалине ки 15 сол пеш хонда будам ба ёд омад. модари аз ҳама меҳрубони ман 15 сол пеш маро барои хондани намози аввалин бедор карданд. ба фикрам он вақт низ мисли ҳозира зимистон буд. ман дар ҳуҷраи худ ки дар ҳамсоягии ҳуҷраи модарам буд мехобидам. модарам бо дастонашон мӯйҳои маро сила карда аз хоб бедор карданд. хез Умарҷон писарам, хез. ман чашмонамро кушодам. модар, ҳоло торик аст кӯ? модарам аз кунҷи қоши чапи ман буса карда, вақтро ғанимат дониста маро аз зери бағалам бардоштанд. ана Парвин низ хест. бовар намекардам ки ӯ низ мехезад. модарам гуфтанд, Парвин ҳар саҳар мехезад. ман ҳайрон шудам. чаро Парвин ҳар саҳар мехезаду ман не? остинҳои маро барзаданд. ман ба сатил хам шудам. модарам гуфтанд, ту ин хел монда мешавӣ. ва курсичаро гузоштанд то ман нишинам. таҳорат карда барои гармшавӣ ман ба назди оташтон рафтам ва дидам ки чӣ хел модарам ҷойнамозҳоро густурданд. баъд рӯймоли сабзро ба сар карда маро ҷеғ заданд. ман омадам. ман ҳоло хеле хурд будам ки дар як ҷои намоз бо модарам ҷой гирифтам. вақте ки модарам намозро сар карданд, дастонашонро то шонаҳо боло бурданд. ман ҳайрон шуда мисли модарам такрор кардам. суннати намозро тамом карда, модарам табассум карда гуфтанд, писарам, ту духтарча ҳастӣ? охир занҳо ин тавр намоз мехонанд. ту мард ҳастӣ. ту бояд дастонаро ба гӯшҳо барӣ. ва бо dastoни гарми худ дастони маро гирифта нишон доданд ки чӣ тавр такбир мегӯянд. ман ислоҳ шудам ва намоз гузоштам. ҳангоми дуохонӣ ман пурсидам, чӣ хел ман дуо кунам модар? модарам сар ҷунбониданд ва танҳо баъди дуои худро хондан ба ман нишон доданд. бигӯ, ё Аллоҳ, шукри он мекунам ки ман мусулмонам. аз ту илтиҷои бандагӣ дорам ки ватанамонро аз душманон нигоҳ дорӣ. аз ту талаб дорам ки ба ҳамаи мусулмонони бемор, камбағал, дармонда мадад кунӣ. барои худат талаб намо то одами хуб бошӣ ва шайтон натавонад ба ту толеб ояд. агар ин видео ба шумо маъқул шуда бошад, ба канали ман обуна шавед ва ин видеоро ба дӯстони худ фиристед то ҳама бохабар шаванд.